як шаҳрванди 37-солаи Тоҷикистон дар садамаи нақлиётӣ дар Русия ҷон бохтааст. Расонаҳои Русия бо такя ба манобеъи худ дар ниҳодҳои интизомии ин кишвар гуфтанд, ҳодиса шоми 26 феврал дар роҳи Петрозаводск, Санкт-Петербург рух дода, вале аз шаҳрванди Тоҷикистон ном набурданд. ҷониби Тоҷикистон ҳанӯз дар ин замина иттилоъ надодааст. Як манбаи огоҳ дар идораи расмии Тоҷикистон гуфт, дар сурати тасдиқи хабар иттилоъи пурраро дар ихтиёри матбуот мегузорам. Дар ҳамин ҳол расонаҳои Русия навиштанд, ронандаи мошини Nexia, ки шаҳрванди Тоҷикистон савори он буд, дар шифохона бистарист. Сомонаи Петрозаводск говорит навиштааст, мусофирбари маҳз ба мошин бархӯрдааст. Дар он мусофирбар 19 нафар буданд, вале касе осеб надидааст, навиштааст манба. ҳар сол дар Русия садҳо нафар аз муҳоҷирони тоҷик ба иллатҳои гуногун ба мисли садамаи нақлиётӣ, фалокат дар сохтмон, маризӣ ва қисме бо марги иҷборӣ, аз ҷумла аз дасти гурӯҳҳои раҳзан ё қавмгаро вафот мекунанд. Вазорати кори хориҷии Тоҷикистон мегӯяд, соли гузашта тобути 300 шаҳрванди кишвар аз Русия ба ватан оварда шуд. Дасти кам 50 тобутро моҳи июни соли гузашта тавассути роҳи заминӣ оварданд. Муҳоҷирон мегӯянд, ба сабаби баста будани марзҳо баъзе аз ҷасадҳоро дар Русия дафн карданд. Дар гузашта ҳар сол аз 600 то 800 ва бештар аз он тобути муҳоҷиронро ба ватан меоварданд.